салому алейкум бародаро, хушомтон ба калимаи марҳамат яхти лайк занитон подписатсия фаромӯш накунтон. Бародаро, ҳамин аккомодета ҳавлӣ фурӯшӣ дар чилгизӣ будааст. мана марҳамат дорем дараш дорои 2,9 сотих 3 сотих бификрам. мана мидоретон ман дар ин даромадам. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. мани ҳавлӣ саҳни ҳавлиш мани оби лучинскиша даровара мондагӣ тайёр. ана як дар хона ба далезаш иёнаш падвалчекара монда рехта мондагӣ хони новпурашай. ана ин тарафша ман ҳозир бо нишон медиҳам дуртар ин сангашай карочи 1000 ғишташай. ин пеши хони ҳозир мана ду дар хона ҳисоби як дар хона ба далезаш мана болош тунука хонаи пешина албатта, аммо хонаҳо ҳама чӯбош нағз, ягон хел тостагӣ постагиш не бародаро. хеле урумои танго албатта занг зантон мегиртон иншоалло. мана ин саҳни ҳавлӣ ана инҷа мана 1000 тумани ғишташай бо пеши ин хоначаҳои нопура ҳамаш вай ҳисоби айбонча рехта мондагӣ. ин саҳни пеши хона. бародаро, масъалаи нарху навоша албатта қити соҳибашӣ гап мезанитон. ки харидори аниқ бошад телефон мекунад. нарху навоша албатта ҳамоно ки саволҷавоб мекунтон. ман ин нарху наво договорной худотон гавза мегиртон албатта. ман ин пишти хона як сотих бо ин ҷошай як сотих бошад 1.5 сотих бошад. ана танӯр хонашай оғал кунида мешавад, ягон ҳизмхона кунида мешавад, ягон тарафи мисол ҳоҷатхона поҷатхона ҳамаша лаби гиртон мешавад. ин ҷои хона бета катежа кунитонам беҳтарин мешавад. номери телефоншон экран мебурад бародаро. илтимос бо ҳар хел гапои наниса чун нархша нагуфтӣ интовайта ку хай хоси соҳибашон худашон ки газнам кунтон бо нақстар. барои дастгириҳотон якҷон ташаккур бародаро. подписатсия кунтон ҳар рӯз хабарҳои нав ба нав албатта канали мо мебинтон. аз шумо ҳичи намебаровад. якта дастгирӣ кунитон, лайк занитон, якта подписатсия кунитон, аз шумо ҳичи намебаровад. фақат фоидаи худотон. ягон чиз дар корш албатта мехитон замин мехона ҳавлӣ любой чиза мо сёмка мекунем. албатта ягон чиз шумо ба албатта ягон рӯз дар кор мешавад. барои дастгирӣ якҷон ташаккур.